доди ҳусейн сокини 74-солаи ноҳияи ванҷ 10 соли ахир бо маризии диабети қанд ба истилоҳ даст ба гиребон аст. ҳар сол то 3 дафъа барои озмоиши сатҳи қанд дар хунаш ба маркази ҷумҳуриявии клиникии эндокринологӣ дар шаҳри Душанбе муроҷиат мекунад. масалан баъзе вақт мешавад 12, 14, баъзе вақт мешавад 9. ман хеле баъд дору тавсия метиҳам, мегирам, истифода мебарам ҳамун доруро. дориҳо қиматанд. ба фарқ аз доди ҳусейни 74-сола, тахмина Саидоваи 47-сола аллакай 5 соли ахир аз маризии диабети қанд азият мекашад. асос асаб шудагӣ, қанди ма асаб шудагӣ. хамин худоро шукр. ҳоли хама хеле беҳтар ҳисоб мекунам. ҳамиаму пас меем бо меспорем бо меравем. дар замоне ки пандемияи коронавирус дар ҷаҳон дар ҳоли хуруҷ аст, табибон гирифторони маризии диабети қандро дар баробари ин вабои аср бештар осебпазир медонанд. бо манзури ин таваҷҷӯҳи гирифторони бемории диабети қанд ба табобат дар ин шабу рӯз бештар шудааст. вақте гирифтор мешаванд нисбати шахсони солим каме вазбинтар мегузаронанд ин бемориро, чунки беморони гирифтори диабети қанд дар он оризаҳо дида мешавад. дар тоҷикистон ҳоло нафарони расман гирифтор ба маризии диабети қанд сабт шуда дар ҳоли афзоиш аст, дар ҳоле ки ба гуфтаи табибон теъдоди дигари маризони гирифтор ба диабети қанд ҳастанд ки ба табибон муроҷиат накарданд ва ҳамчун бемор сабт нашудаанд. бисёртар дар байни коргароне ки рости гап мегам ки касе вазифадор ҳастанд аз сабабе ки камҳаракатӣ фарбегиашон мебошад. на фақат баъд бисёртар шахсиятҳое ки сохторҳои низоме ки бисёртар ба бемори стресс, бисёртар асабониятҳо ҳастанд, сари вақт хӯрок хӯрданашон дар меъёр нест ва аз чӣ карданашон нохӯрдани хӯрокҳои носолим метавонад ба бемори диабети қанд расад. масъулони маркази ҷумҳуриявии клиникии эндокринологӣ мегӯянд, феълан гирифторони маризии қанд дар кишвар инсулин, яке аз ҳормонҳои муҳим барои табобати ин бемориро ройгон дастрас мекунанд. таъминкунандаи аслии инсулин ба беморони диабети қанд мақомоти ҳукумати Тоҷикистон ва Созмони байналмилалии ҳаёт барои кӯдак номбар мешавад. бо ин ҳол дар як соли ахир шумораи гирифторони расман сабт шуда ба 2 навъи синусолии маризии диабети қанд 2000 нафар афзоиш ёфта ба ҳудуди 48 000 нафар баробар шудааст.